бародарои азиз, якта дута мошин нест, 10 дона мошинай, 10 дона мошинай, 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдарани барабанд худат билет бигӣ, ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кестай да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. ҳафт 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан, ҳамаи гапи чапа подробно бафам. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи ссилка телеграми моай бидро подписаться ки 20 000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайп. Сараввал бародарои азиз, 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон садқа як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ки гӯш ко. финал мехостӣ, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честният да честнигиш ҷавоби саволаш қатия, ина ми тумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳам дарини ресторан бигӣ бира бародари азиз. Чӣ гуфти шеринар? ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертои пулияй ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдарини душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рублай, ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто, 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкаву пиёз мешава. Да ин нарх карточкаву пиёз харида наметони шеринар. Ана ки бародарои азиз, 5000 да 40 дона билетай, 10000 да 100 дона билет бигӣ бачаи оча, шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле тлаб тамошош ку бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизара тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета бигӣ бирра бародар, дига и хеле эстабесаш наки, ждат наки ки уже на Camry айхиникира братан завади чит худ ба худ. Просто бародари азиз,
ҳаракат ки нархи билет 350 рубл 1000 рублда 8 та билет бигӣ 5000 да 40 та билет бигӣ 10000 да 100 дона билет бигӣ. Поён да бародари азиз як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 6900 WhatsApp ай я до WhatsApp да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да WhatsApp бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд. рафтем ҳозир я доф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ брава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид бигӣ бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад бигӣ бозӣ дар ресторан мешава просто айти чӣ айти ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ 5000 парто 40 та билет бигӣ 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз атака ай рӯи миллион фақат атака ай рӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава ресторана гап мезанем ҷову маконша рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кестай бидро ҳозир билета бигӣ ки ҳами билет дори шернар бидро я билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам шерои нар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардуми билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳами билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат шабини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6900 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чои нону оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорад бугу брачка 20 минут ма бубровай барабани там я билета бигирам иҷозатай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигӣ ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам
братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдрани барабанд худат билет бигӣ. ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан, ҳамаи гапи чапа под дробна бафа. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Да комментария закрепи ссилка телеграми мой бидро подписаться ки 20 000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайб. Саравал бародарои азиз, 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадка, як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ка гӯш ко. финал мехости, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честният да честнигиш ҷавоби саволаш қатия. Ина ми тумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳам дарини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти шеринар? ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап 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 варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, Ford Range Rover, Ford сехона айдарини душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нарх як дона чипка 350 рублай. ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто, 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкаву пиёз мешава. Да ин нарх карточкаву пиёз харида наметони шеринар. Ана ки бародарои азиз, 5000 да 40 дона билетай, 10000 да 100 дона билет биги бачаи оча. шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле клап тамошош ки бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстабесаш наки ждат наки ки уже на Camry айхиникира братан завади чид худ ба худ. Просто бародари азиз, ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. поён да бародари азиз, як доф номерро гуфта мегзарам, 7965 754 6900 ватсапай. ядо ватсап да салом бинавис, ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз. чӣ нофаҳмӣ бошад да ватсап бинавис бародари азиз, якта ба якта мефаҳмонанд. рафтем ҳози ядоф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем.
тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ брава лайка биза 500,000 биё барои лайки загид биги бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад бигӣ бозӣ дар ресторан мешава просто айти чи айти ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ 5000 парто 40 та билет бигӣ 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам ман рӯзи 20 числа мебурам видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава ресторана гап мезанем ҷову маконша рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳози билета бигӣ ки ҳами билет дори шернар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам черой нар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳози худаш я мардуми билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳами билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрини барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нону оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка 20 минут ма бубром ай барабани там я билета бигирам иҷозатай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигӣ ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдрини барабан худат билет бигӣ ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай ҳози мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигӣ соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рублай братан ба 3000 рубл биша 9
965 754 6909 WhatsApp мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа под робна шери нар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи ссилка телеграми моай бидро подписатсия ки 20 000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канале ки ба канали Бехайб. Саравал бародарои азиз 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтон асадка як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ка гӯш ко финал мехости ина финал сар мешава бозӣ 200% честния да честнигиш ҷавоби саволаш қатия ина митумара тамошо кестай биё бародари азиз бозира дар ресторан мегзаронум ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш билети хита биброр бародари азиз мошинта ай ҳам дарини ресторан биги бира бародари азиз чӣ гуфти шеринар ҳамаш ништиякай 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава и хели кӯдакбозӣ пӯдакбозӣ ҳам пул гуфти тап варақ мезанем меброрем ҷошта пулта мегирӣ ай пай зиндагит мешай 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозӣ топови ютубай 10 та мошин 3 та Camry 6 3 та Mercedes E-классо 3 та BMW фул комплектация шоҳҷоиза Range Rover Velar Ford Range Rover Ford сехона дарини душанбе чӣ варианти маъқулат ҳастай бародари ҷон ана ки нигоҳ кунед рӯзи бозӣ мехостем рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ нархи як дона чипка 350 рублай ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкаву пиёз мешава да ин нарх карточкаву пиёз харида наметони шерина ана ки бародарои азиз 5000 да 40 дона билетай 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле тлаб тамошош ку бо ма дальчи гап занам ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ кайф кардӣ братани ма 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже на Camry айхникира вратан завади чид худ ба худ просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай 1000 рубл да 8 та билет биги 5000 да 40 та билет биги 10000 да 100 дона билет биги поён да бародари азиз як доф номерро гуфта мегзарам 7965 754 6909 WhatsApp ядо WhatsApp да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да WhatsApp бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳози ядов ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ бирава лайка биза 500 000 биё барои лайки загит биги бачаёча нигоҳ ки мошино автосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги
бозӣ дар ресторан мешавад. Просто айта чӣ? Айта ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ, 5000 парто 40 та билет бигӣ, 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз. Атака айрӯи миллион фақат. Атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала. Бугум рӯзи финала. Рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. Ман рӯзи 20 числа мебрам видео мекунам айдрани ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. Ресторана гап мезанем ҷову маконша. Рӯзи 20 числа. Шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай. Бидро ҳози билета бигӣ ки ҳами билет дори шернар. Бидро я билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. Шерой нар? рӯзи 21 финалай. Ай шумо чӣ? Барои бозӣ 100% реал нишидан братан. ҳози худаш я мардами билетдор. Бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай. Ман ҳами билет мабуд кунам бародари азиз. Бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёй айдрани барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз. Билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз. Кайф кунӣ. роҳат шабини да бародари азиз. Ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте. номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис. ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз. бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка 20 минут ма бубром барабани там я билета бигирам. иҷозат ай братан. рафтем абзорора тамошо кунем. Просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигӣ. ҳеҷ чира ждат накун. бародарои азиз, якта дута мошин нест. 10 дона мошинай. 10 дона мошинай, 310 та конвертои пулиай. То охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарани ресторан мешава, баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ. таваккал ба худо мекунӣ. биё рӯзи бозӣ айдрани барабан худат билет бигӣ. ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай. Да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша. соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рублай братан ба 3000 рубл биша. 965 754 6909 ватсапи мо я доб салом бинавис ё я нуқта бинавис братан. ҳамаи гапи чапа подробно бафа. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи ссилка телеграми мой. Бидро подписаться ки 20000 подписчик мекунем. соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл.
ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ман апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канале ки ба канали Бехайб. Сараввал бародарои азиз, 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадка як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ка гӯш ко. Финал мехости, ина финал сар мешава. Бози 200% честният да честнигиш ҷавоби саволаш қатия. Ина митмара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум. Ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳам дарини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ ҳам пул гуфти, тап варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона дарини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед. Рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипта 350 рублай. ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкау пиёз мешавад. Да ин нарх карточкау пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародарои азиз 5000 да 40 дона билетай. 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча. шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап занам. тағои шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже на Camry айхникира вратан завади чирхид ба худ. Просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. поён да бародари азиз як доф номрора гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсапай я до ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд. рафтем ҳозир я доф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ. ҳамин видео бояд топ брава. лайка биза 500 000 биё барои лайки загит биги бачаёча. нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест. не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги. бозӣ дар ресторан мешава. просто айти чӣ айти ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет биги, 5000 парто 40 та билет биги, 10000 парто 100 дона билет биги бародари азиз. атака ай рӯи миллион фақат атака ай рӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдарини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. ресторана гап мезанем ҷоу маконша. рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳозир билета биги ки
ҳамин билет дори шернар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам черо инар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳози худаш я мардами билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдирини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорад бугу брачка 21 минут ма бубровай барабани там я билета бигирам иҷозатай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигир ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдарани барабан худат билет бигир ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай ҳози мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигир соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рублай братан ба 3000 рубл биша 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа подробно бафа шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи ссилка телеграми мой бидро подписаться ки 20 000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канали ки ба канали Бехайп сараввал бародарои азиз 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтона садқа як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ки гӯш ко
финал мехости, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честния да честнигиш ҷавоби саволаш қатия. Ина митмара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум. Ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳам дарини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ ҳам пул гуфти, тап варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона дарини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рублай. Ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкао пиёз мешавад. Да ин нарх карточкао пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай. 10000 да 100 дона билет биги бачаёча. Шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ. Ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаёча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже на Camry айхникира вратан завади чирхид ба худ. Просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. Поён да бародари азиз як доф номерро гуфта мегзарам 7965 754 6900 WhatsApp ай. Я до WhatsApp да салом бинавис, ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз. Чӣ нофаҳмӣ бошад да WhatsApp бинавис бародари азиз, якта ба якта мефаҳмонанд. Рафтем ҳозир я доф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзорак бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ. ҳамин видео бояд топ бирава. лайка биза 500 000 биё барои лайки загит биги бачаёча. нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест. Не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги. бозӣ дар ресторан мешава. Просто айти чӣ? Айти ҳозир дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет биги, 5000 парто 40 та билет биги, 10000 парто 100 дона билет биги бародари азиз. атака ай рӯи миллион фақат атака ай рӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. Ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдарини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. Ресторана гап мезанем ҷоу маконша. рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеоро тамошо кестай бидро ҳозир билета биги ки ҳамин билет дори Шеринар бидро я билети дига биги ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. Шеринар рӯзи 21 финалай
ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳози худаш я мардами билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охираш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдирини барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз билет бикашӣ бинӣ ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бинӣ да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нону оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугӯ брачка 21 минут ма бибровай барабани там я билета бигирам иҷозатай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигир ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдарани барабан худат билет бигир ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай ҳози мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигир соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рублай братан ба 3000 рубл биша 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа под дробна бафа шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи ссилка телеграми мой бидро подписаться ки 20 000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канали ки ба канали Бехайп сараввал бародарои азиз 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтона садқа як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ки гӯш ко финал мехостӣ ина финал сар мешава бозӣ 200% честният дар честнигиш ҷавоби саволаш қатъия ина ми тумара тамошо кестай биё бародари азиз бозира дар ресторан мегзаронум ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш билети хита биброр бародари азиз мошинта ай ҳам дарини ресторан бигир бира бародари азиз чӣ гуфти шеринар ҳамаш ништиякай 10 мошинай дар бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава и хеле
кӯдакбозӣ пӯдакбозӣ ҳам пул гуфтӣ тап варақ мезанем меброрем ҷошта пулта мегирӣ ай пай зиндагит мешай 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай 10 мошин 3 Camry 6 3 Mercedes Е-классо 3 BMW фул комплектация шоҳҷоиза Range Rover Velar форад Range Rover форад сехонаи дарини душанбе чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон ана ки нигоҳ кунед рӯзи бозӣ мехостем рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки шеринан бо диққат гӯш ки кайф када билета бигир нархи як дона чипка 350 рублай ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкао пиёз мешавад дар ин нарх карточкао пиёз харида наметони шерина ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай 10000 да 100 дона билет биги бачаи оча шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ку бо ма дальчи гап занам тағои шоҳҷоизаро тамошо кардӣ кайф кардӣ братани ма 10 дона мошинай дар бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже на Camry айхникира вратан завади чирхид ба худ просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай 1000 рубл да 8 билет биги 5000 да 40 та билет биги 10000 да 100 дона билет биги поён да бародари азиз як доф номрора гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсапай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхатҳо меброя бародари азиз чӣ нофаҳмии бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳозир ядоф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ бирава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид биги бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги бозӣ дар ресторан мешава просто айти чӣ айти ҳозир дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет биги 5000 парто 40 та билет биги 10000 парто 100 дона билет биги бародари азиз атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдарини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава ресторана гап мезанем ҷову маконша рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеоро тамошо кестай бидро ҳозир билета биги ки ҳамин билет дори шенар бидро як билети дига биги ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам черо инар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардуми билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метонӣ биёи айдарини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат шабини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте
номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка 21 минут ма бубровай барабани там я билета бигирам иҷозат ай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигир ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдарани барабанд худат билет бигир ҳозир худаш атака кунай рӯзи финал аниқай ҳозир мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигир соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рублай братан ба 3000 рубл биша 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа подробно бафа шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи силка телеграми мой бидро подписаться ки 20 000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ма апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канали ки ба канали Бехайп сараввал бародарои азиз 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтон асадка як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ки гӯш ко финал мехостӣ ина финал сар мешава бозӣ 200% честният дар честнигист ҷавоби саволаш қатия ина митумара тамошо кестай биё бародари азиз бозира дар ресторан мегзаронум ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш билети хита биброр бародари азиз мошинта аям дарини ресторан бигӣ бира бародари азиз чӣ гуфти шеринар ҳамаш ништиякай 10 мошинай дар бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава и хеле кӯдакбозӣ пӯдакбозӣ ам пул гуфтӣ тап варақ мезанем меброрем ҷошта пулта мегирӣ ай пай зиндагит мешай 300 донаи дига конвертои пулие ки бозӣ топови ютубай 10 та мошин 3 та Camry 6 3 та Mercedes E-классо 3 та BMW фул комплектация шоҳҷоиза Range Rover Velar форад Range Rover форад сехона айдарини душанбе чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон ана ки нигоҳ кунед рӯзи бозӣ мехостем рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки шеринан бо диққат гӯш ки кайф када
билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рубл. ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкао пиёз мешавад. дар ин нарх карточкао пиёз харида наметони шерина. ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай. 10000 да 100 дона билет бигӣ бачаёча. шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velara ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ку бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай дар бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаёча 8 билета биги бирра бародар дига хеле эстабесш наки ждат наки ки уже на кемри айхникира вратан завади чирхид бахид. Просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рубл 1000 рубл да 8 билет биги 5000 да 40 та билет биги 10000 да 100 дона билет биги. поён да бародари азиз як доф номрора гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсапай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд. рафтем ҳозир як доф ҳамаи мошиноро як тамошо ки каротки абзорак бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ. ҳамин видео бояд топ бирава. лайка биза 500 000 биё барои лайки загид бигӣ бачаёча. нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест. не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад бигӣ. бозӣ дар ресторан мешава. просто айти чи айти ҳозир дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ 5000 парто 40 та билет бигӣ 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз. атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳамин ҷо бозӣ мешава. ресторана гап мезанем ҷоу маконша. рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳозир билета бигӣ ки ҳамин билет дори шернар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. черо инар рӯзи 21 финалай. ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардуми билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз. бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ. роҳат шабини да бародари азиз. ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6900 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем. бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорад бугу брачка 20 минут ма бубром ай барабани там я билета бигирам. иҷозат ай братан. рафтем абзороро тамошо кунем. просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигӣ ҳеҷ чира ждат накун.
бародарои азиз, яктадита мошин нест, 10 дона мошинай, 10 дона мошинай, 310 та конвертои пулиай. То охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава, баҳри шумо ма пешкаш мекунам. ҳами братан риск мекунӣ, ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдарани барабан худат билет бигӣ, ҳози худаш атака кунай, рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай, да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рублай, братан, ба 3000 рубл биша. 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис, братан, ҳамаи гапи чапа под дрёбна бафа. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи ссилка телеграми моай, бидро подписатсия ки 20000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайп. Саравал бародарои азиз, 500,000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадқа як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ки гӯш ко. Финал мехости, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честният, да честнигист ҷавоби саволаш қатия. Ина ми тумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳамун дарини ресторан бигӣ бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап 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 варақ мезане, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертои пулие ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдарини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рублай, ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто, 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкао пиёз мешава. Да ин нарх карточкао пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародари азиз, 5000 да 40 дона билетай, 10000 да 100 дона билет бигӣ бачаи оча, шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози, инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизара тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета бигӣ бирра бародар, дига хеле эстабесаш наки, ждат наки ки уже на Camry айхинакира вратан завади чид худ ба худ. Просто бародари азиз, ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет бигӣ, 5000 да 40 та билет бигӣ, 10000 да 100 дона билет бигӣ. Поён да бародари азиз, як доф
номерора гуфта мегзарам 7965 754 6900 WhatsApp яда WhatsApp да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхатҳо меброяд бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да WhatsApp бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳозир ядов ҳамаи мошиноро як тамошо ки каротки абзора бо дарси чақчақ мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ брава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид биги бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад бигӣ бозӣ дар ресторан мешавад просто айти чӣ айти ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ 5000 парто 40 та билет бигӣ 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава ресторана гап мезанем ҷову маконша рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳозир билета бигӣ ки ҳамин билет дори шенар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам черо инар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардами билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6900 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорад бугу брачка без 1 минут ма бубром ай барабани там я билета бигирам иҷозат ай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигӣ ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам
братан, риск мекунӣ, ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдрани барабан худат билет бигӣ. ҳози худаш атака кунай, рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай, да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан, ҳамаи гапи чапа подро бина бафа. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи силка телеграми мо бидро подписатсия ки 20000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ман, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайп. Сараввал бародарои азиз, 500,000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадқа як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ки гӯш ко. финал мехостӣ, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честния, да честнигист ҷавоби саволаш қатия. Ина митумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳамун дарини ресторан бигӣ бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ ҳам пул гуфтӣ, тап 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 варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдарини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рублай. ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто, 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкао пиёз мешава. Да ин нарх карточкао пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародари азиз, 5000 да 40 дона билетай. 10,000 да 100 дона билет бигӣ бачаи оча. шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап задам. ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета бигӣ бирра бародар дига и хеле стбсш наки ждат наки ки уже на Camry ай хинукира братан завади чид худ ба худ. Просто бародари азиз, ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет бигӣ, 5000 да 40 та билет бигӣ, 10000 да 100 дона билет бигӣ. Поён да бародари азиз, як доф номерора гуфта мегзарам, 7965 754 6909 ватсап ай. Ядо ватсап да салом бинавис, ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз. Чӣ нофаҳмии бошад да ватсап бинавис бародари азиз, якта ба якта мефаҳмонанд. Рафтем ҳози ядоф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзорак бо дарси чакчак мекунем.
میخوایی تماشا کردی ماشینا رو همشا کیف کردی همین ویدیو باید توپ بروه لایک بزن 500,000 بیا برای لایک زگید بگی بچه اوچه نگاه که ماشینا автосалон خیلی گنتی بسیار دوست نمیداره نیست نه که جوابی همه ماشینا ریال نی خدمتی های ماشینا پرابگوشون کم سستهانشون ابیچنی با استاد و مستر سپورت بخیر بیا برادر عزیز که تماشا که ماشینا بعد بگی بازی در رستوران میشوه پروست ایت چی ایت حاضی دستگیری که 1000 روبل پرتا برادر عزیز 8 تا بلیت بگی 5000 پرتا 40 تا بلیت بگی 10,000 پرتا 100 دانه بلیت بگی برادر عزیز اتاکا روی میلیون فقط اتاکا روی میلیون شوه که روز فینال ما بگم روز فینال روز 21 چیسلا ما فینال بگذرونم ما روز 20 چیسلا میبرم ویدیو میکنم ایدرنی رستوران که فلانی روز فلانی ساعت در همین جا بازی میشوه رستوران گپ میزنیم جا و مکان شه روز 20 چیسلا شهر بچو التماس تو ویدیو را تماشا کسای بدرو حاضر بلیت بگی که همین بلیت داری شنر بدرو یا بلیتی دیگه بگی که آخری بلیت موندگی من روز 21 بازی را بگذرونم چرا اینر روز 21 فینال ای شما چی برای بازی 100% ریال نشیدن براتن حاضی خودش یا مردم بلیت دار بدراین یا بلیتی دیگه بگیرن جان تا نصدقه که همین جا بلیتی مرا آخرش موندگی من همین بلیت مبود کنم برادر عزیز بازی ریال نی که جواب سوالش قطعه که تو میتونی بیای ایدرنی برابان خودت ای رستوران بفورد برادر عزیز بلیت بکشی بینی که همین جا بلیتی تو هستی برادر عزیز کیف کنی راحت شبینی ده برادر عزیز با همین خاطر شهر بچو حاضی خودش مرا تماشا کسته نمره 7965 754 6909 واتساپ ما یا سلام بنویس همه گپ چپا ما بهر شما پیشکش میکنیم بو پروستا تماشا که کیف که روز 21 چیسلا بیا در رستوران بشید چای نان آشی و چگی را بزه برادر عزیز بازی را تماشا که خودت بفورد بگو برچکا 20 مینوت ما ببرم برابر هم یا بلیت بگیرم اجازه تبرتن رفتیم ابزارا را تماشا کنیم پروستا برادر عزیز روز 21 بازی های حاضی بدرو بلیت بگی هیچ راج داد نکن برادرای عزیز یک تا دتا ماشین نیست 10 دانه ماشین های 10 دانه ماشین های 310 تا کنورت های پولی های تا آخر تماشا که روز فینال که در درنی رستوران میشوه بهر شما ما پیشکش میکنم براتن ریسک میکنی با 350 روبل بلیت میگیری توکل به خدا میکنی بیا روزی بازی ایدرنی برابر خودت بلیت بگی حاضی خودش اتاکا کنه روزی فینال انیقای حاضی مرا تماشا کسای 10,000 روبل بلیت بگی صاحب ردمی بشه صاحب یک دانه تلفنی که نرخش 12 13 14 15,000 روبل براتن با 3,000 روبل بشه
965 754 69 09 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа подробно бафаҳм. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи силка телеграми моай бидро подписатсия ки 20 000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канали ки ба канали Бехайб. Саравал бародарои азиз 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтон асадқа як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ка гӯш ко финал мехостӣ ина финал сар мешава бозӣ 200% честния да честнигист ҷавоби саволаш қатия ина митумара тамошо кестай биё бародари азиз бозира дар ресторан мегзаронум ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш билети хита биброр бародари азиз мошинта аям дарини ресторан биги бира бародари азиз чӣ гуфти шеринар ҳамаш ништиякай 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава и хели кӯдакбозӣ пӯдакбозӣ не пул гуфтӣ тап варақ мезанем меброрем ҷошта пулта мегирӣ ай пай зиндагит мешай 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай 10 та мошин 3 та Camry 6 3 та Mercedes E-классо 3 та BMW фул комплектация шоҳҷоиза Range Rover Velar Ford Range Rover Ford сехона айдарин душанбе чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон ана ки нигоҳ кунед рӯзи бозӣ мехостем рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета биги нархи як дона чипка 350 рублай ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкао пиёз мешава да ин нарх карточкао пиёз харида наметони шеринар ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле клап тамошош ки бо ма дальчи гап занам тағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ кайф кардӣ братани ма 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 билета биги бирра бародар дига хеле стбсш наки ждат наки ки уже на Camry айхинакира вратан завади чирхид ба худ просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай 1000 рубл да 8 билет биги 5000 да 40 та билет биги 10000 да 100 дона билет биги поён да бародари азиз як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 69 00 ватсап ай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмии бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳозир ядоф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чақчақ мекунем тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ бирава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид биги бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина
баъд бигӣ бозӣ дар ресторан мешавад. Просто айта чӣ? Айта ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ, 5000 парто 40 та билет бигӣ, 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз. Атака айрӯи миллион, фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала, рӯзи финала, рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. Ман рӯзи 20 числа мебрам, видео мекунам айдрани ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. Ресторана гап мезанем ҷову маконша. Рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳози билета бигӣ ки ҳамин билет дори шенар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. черо инар рӯзи 21 финалай. ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳози худаш я мардами билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз. бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрани барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз билет бикашӣ бинӣ ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бинӣ да бародари азиз. ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем. бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка без 1 минут ма бибром ай барабани там я билета бигирам. иҷозат ай братан рафтем абзорора тамошо кунем. просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигӣ ҳеҷ ждат накун. бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарани ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдарани барабан худат билет бигӣ ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигӣ соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рубл ай братан ба 3000 рубл биша. ҳафт 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа под дробна бафа. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи силка телеграми мо бидро подписатсия ки 20000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл.
ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ман апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канале ки ба канали Бехайб. Саравал бародарои азиз, 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадқа як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ки гӯш ко. Финал мехости, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честния да честнигист ҷавоби саволаш қатия. Ина митумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум. Ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта аям дрини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап варақ мезане, меброрем ҷошта пулта мегири, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдрин душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед. Рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета биги. нархи як дона чипка 350 рублай. Ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкао пиёз мешавад. Да ин нарх карточкао пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай. 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча. Шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ. Ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар. Дига хеле эстбесш наки, ждат наки ки уже на Camry айхникира вратан завади чирхид ба худ. Просто бародари азиз, ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. Поён да бародари азиз, як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 6900 WhatsApp ай. Ядо WhatsApp да салом бинавис, ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз. Чӣ нофаҳмӣ бошад да WhatsApp бинавис бародари азиз, якта ба якта мефаҳмонанд. Рафтем ҳозир як доф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзорак бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша, кайф кардӣ. Ҳамин видео бояд топ брава. Лайка биза 500 000 биё барои лайки загит биги бачаи оча. Нигоҳ ки мошино автосалон, пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест. Не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги. Бозӣ дар ресторан мешава. Просто айти чӣ? Айти ҳозир дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет биги, 5000 парто 40 та билет биги, 10000 парто 100 дона билет биги бародари азиз. Атака айрӯи миллион фақат. Атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала. Рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. Ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз, фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. Ресторана гап мезанем ҷову маконша. Рӯзи 20 числа. Шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай. Бидро ҳозир билета биги ки
ҳамин билет дори Шернар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагӣ ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. Шеройнар рӯзи 21 финалай. Ай шумо чӣ? Барои бозӣ 100% реал нишидан братан. Ҳозир худаш я мардами билетдор. Бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагӣ. Ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз. Бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёй айдирини барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз. Билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз. Кайф кунӣ. роҳат шабини да бародари азиз. Ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте. номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо. Просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка 20 минут ма бубром барабани там я билета бигирам. Иҷозат ай братан. рафтем абзорора тамошо кунем. Просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигир. Ҳеҷ чира ждат накун. бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдарани барабанд худат билет бигир ҳозир худаш атака кунай рӯзи финал аниқай ҳозир мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигир соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рубл братан ба 3000 рубл биша 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа под дробна бафа шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи силка телеграми мо бидро подписатсия ки 20000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канали ки ба канали Бехайб саравал бародарои азиз 500,000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтона садқа як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ки гӯш ко
финал мехости, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честния да честнигис ҷавоби саволаш қатия, ина митмара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта аям драни ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдрани душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета биги. нархи як дона чипка 350 рублай. Ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкао пиёз мешавад. Да ин нарх карточкао пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай. 10000 да 100 дона билет биги бачаёча. Шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап занам. ҳағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ. Ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаёча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже на Camry айхникира вратан завади чирхид ба худ. Просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. Поён да бародари азиз як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 6900 WhatsApp ай. Ядо WhatsApp да салом бинавис, ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз. Чӣ нофаҳмӣ бошад да WhatsApp бинавис бародари азиз, якта ба якта мефаҳмонанд. Рафтем ҳозир як доф ҳамаи мошиноро як тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем. тиғоӣ тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша, кайф кардӣ. ҳамин видео бояд топ бирава. лайка биза 500 000 биё барои лайки загид биги бачаёча. нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гинати бисёра дӯст намедору нест. Не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги. бозӣ дар ресторан мешава. Просто айти чӣ? Айти ҳозир дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет биги, 5000 парто 40 та билет биги, 10000 парто 100 дона билет биги бародари азиз. атака айрӯи миллион фақат, атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. Ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрани ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. Ресторана гап мезанем ҷову маконша. Рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳозир билета биги ки ҳамин билет дори Шеринар, бидро як билети дига биги ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. Шеринар рӯзи 21 финалай.
ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳози худаш я мардами билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охирош мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдирини барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз билет бикашӣ бинӣ ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бинӣ да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чой нон оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка 21 минут ма бибровай барабани там я билета бигирам иҷозатай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигир ҳичира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам 'Ами братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ таваккал ба худо мекунӣ биё рӯзи бозӣ айдарани барабанд худат билет бигир ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай ҳози мара тамошо кесай да 3000 рубл билет бигир соҳиби редми биша соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12 13 14 15000 рубл братан ба 3000 рубл биша 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа подробно бафар шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи ссилка телеграми мо бидро подписатсия ки 20000 подписчик киш мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канали ки ба канали Бехайп сараввал бародарои азиз 500,000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтона садқа як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ки гӯш ко финал мехостӣ ина финал сар мешава бозӣ 200% честния да честнигиш ҷавоби саволаш қатъия ина ми ту мара тамошо кестай биё бародари азиз бозира дар ресторан мегзаронум ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш билети хута биброр бародари азиз мошинта аям дарини ресторан биги бира бародари азиз чӣ гуфти шеринар ҳамаш ништиякай 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша
пул дода мешава. И хели кудакбозӣ пудакбозӣ ҳам пул гуфтӣ тап варақ мезанем меброрем ҷошта пулта мегирӣ ай пай зиндагит мешай 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай 10 та мошин 3 та Camry 6 3 та Mercedes Е-классо 3 та BMW фул комплектация шоҳҷоиза Range Rover Velar Ford Range Rover Ford сехона айдарини душанбе чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон ана ки нигоҳ кунед рӯзи бозӣ мехостем рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки шеринан бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ нархи як дона чипка 350 рублай ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкао пиёз мешавад дар ин нарх карточкао пиёз харида наметони шерина ана ки бародари азиз 5000 да 40 дона билетай 10,000 да 100 дона билет бигӣ бачаи оча шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ки бо ма дальчи гап занам тағоӣ шоҳҷоизаро тамошо кардӣ кайф кардӣ братани ма 10 дона мошинай дар бозӣ ки рӯзи финалша мефаҳмӣ кайф мекунӣ ҳозир худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета бигӣ бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже ина Camry айхинакира вратан завади чирхит ба худ просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай 1000 рубл да 8 та билет бигӣ 5000 да 40 та билет бигӣ 10000 да 100 дона билет бигӣ поён да бародари азиз як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсапай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмии бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳозир ядоф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзорак бо дарси чакчак мекунем тағоӣ тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ бирава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид бигӣ бачаи оча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гинати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад бигӣ бозӣ дар ресторан мешава просто айти чӣ айти ҳозир дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ 5000 парто 40 та билет бигӣ 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдарини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава ресторана гап мезанем ҷову маконша рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кесай бидро ҳозир билета бигӣ ки ҳамин билет дори шернар бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам черо инар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардуми билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдарини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бинӣ ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат шабини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6900
ватсапи мо я салом бинавис, ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Бу просто тамошо ки, кайф ки, рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид, чой нон оши очагира биза. Бародари азиз, бозира тамошо ки, худат буфорад бугу брачка 20 минут ма бибровай барабани там я билета бигирам. Иҷозат ай братан. рафтем абзорора тамошо кунем. Просто бародари азиз, рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигир. Ҳеҷ чира ждат накун. бародарои азиз, якта дита мошин нест, 10 дона мошинай. 10 дона мошинай, 310 та конвертои пулиай. То охира тамошо ки, рӯзи финала ки дар дрини ресторан мешава, баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ, ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдрани барабанд худат билет бигир. ҳозир худаш атака кунай, рӯзи финал аниқай. ҳозир мара тамошо кесай, да 3000 рубл билет бигир, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархиш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. ҳафт 965 754 69 09 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан. ҳамаи гапи чапа подробно бафам. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи ссилка телеграми мой. Бидро подписаться ки 20000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайп. Сараввал бародарои азиз, 500,000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадқа як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ки гӯш ко. финал мехостӣ, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честният да честнигист ҷавоби саволаш қатия. Ина митумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта аям дрини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. Онаи дига конвертои пулие ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдрини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигир. нархи як дона чипка 350 рублай. ҳозир худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкао пиёз мешава.
дар ин нарх карточка пёз харида наметонӣ шерина. Анака бародарои азиз 5000 да 40 дона билетай, 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча. шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velara ки инам хеле як доф ҳозир инам хеле тлаб тамошош ку бо ма дальчи гап занам. тағои шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наку ждат наку ки уже на кемри айхникира вратан завади чирхид ба худ. Просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. поён да бародари азиз як доф номерро гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсапай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд. рафтем ҳозир як доф ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ. ҳамин видео бояд топ брава. лайка биза 500,000 биё барои лайки загид биги бачаёча. нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест. не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги. бозӣ дар ресторан мешава. просто айти чӣ айти ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет биги, 5000 парто 40 та билет биги, 10000 парто 100 дона билет биги бародари азиз. атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава. ресторана гап мезанем ҷову маконша. рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеоро тамошо кесай бидро ҳозир билета биги ки ҳамин билет дори шернар бидро як билети дига биги ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. черои нар рӯзи 21 финалай. ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардуми билетдор бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳамин билет мабуд кунам бародари азиз. бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрини барабан худат ай ресторан бефорад бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат шабини да бародари азиз. ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6900 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем. бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чои нону оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат бифорад бугу брачка 20 минут ма бибровай барабани там я билета бигирам. иҷозатай братан. рафтем абзороро тамошо кунем. просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета биги ҳеҷ чира ждат накун.
бародарои азиз, якта дута мошин нест, 10 дона мошинай, 10 дона мошинай, 310 та конвертои пулиай. То охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава, баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдарани барабанд худат билет бигӣ, ҳози худаш атака кунай, рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай, да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. ҳафт 965 754 69 09 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан, ҳамаи гапи чапа под дробна бафа. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи ссилка телеграми моай, бидро подписатсия ки 20 000 подписчикш мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайп. Саравал бародарои азиз, 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадка, як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ки гӯш ко. финал мехостӣ, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честният да честнигист, ҷавоби саволаш қатъия, ина ми тумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳамун дарини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти шеринар? ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап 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 варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертои пулияй ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдарини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рублай, ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто, 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкаву пиёз мешава. Да ин нарх карточкаву пиёз харида наметони шеринар. Ана ки бародарои азиз, 5000 да 40 дона билетай, 10000 да 100 дона билет биги бачаи оча, шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле клап тамошош ку, бо ма дальчи гап занам. тағои шоҳҷоизаро тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар, дига и хеле эстабесаш наки, ждат наки ки уже на Camry айхиникира братан завади чид худ ба худ. Просто бародари азиз, ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. Поён да бародари азиз, як доф
номерро гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсапай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхатҳо меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳозир ядов ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем. тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳами видео бояд топ брава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид бигӣ бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гинати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад бигӣ бозӣ дар ресторан мешава просто айти чӣ айти ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз 8 та билет бигӣ 5000 парто 40 та билет бигӣ 10000 парто 100 дона билет бигӣ бародари азиз атака айрӯи миллион фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам ман рӯзи 20 числа мебром видео мекунам айдрини ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешава ресторана гап мезанем ҷову маконша рӯзи 20 числа шербачо илтимос ту видеора тамошо кестай бидро ҳозир билета бигӣ ки ҳами билет дори шернар бидро я билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам черой нар рӯзи 21 финалай ай шумо чӣ барои бозӣ 100% реал нишидан братан ҳозир худаш я мардуми билетдор бидроен я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай ман ҳами билет мабуд кунам бародари азиз бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёи айдрини барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз кайф кунӣ роҳат ша бини да бародари азиз ба ҳамин хотир шербачо ҳозир худаш мара тамошо кесте номеро 7965 754 6900 ватсапи мо я салом бинавис ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид чои нону оши очагира биза бародари азиз бозира тамошо ки худат буфорат бугу брачка 20 минут ма бибровай барабани там я билета бигирам иҷозатай братан рафтем абзорора тамошо кунем просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳозир бидро билета бигӣ ҳеҷ чира ждат накун бародарои азиз якта дута мошин нест 10 дона мошинай 10 дона мошинай 310 та конвертҳои пулиай то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарини ресторан мешава баҳри шумо ма пешкаш мекунам
братан, риск мекунӣ, ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ, биё рӯзи бозӣ айдрани барабанд худат билет бигӣ. Ҳози худаш атака кунай, рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай, да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша, соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан, ҳамаи гапи чапа подробно бафаҳм. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Да комментария закрепи ссилка телеграми моай. Бидро подписаться ки 20 000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канали ки, ба канали Бехайп. Саравал бародарои азиз, 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадка, як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ка гӯш ко. Финал мехостӣ, ина финал сар мешава. Бозӣ 200% честният да честнигист, ҷавоби саволаш қатъия. Ина ми тумара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум, ай пеш тамошо ки, худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳамун дарини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки, ба ҷои ҳамаш бародари ма боша, пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозӣ топови ютубай. 10 та мошин, 3 та Camry 6, 3 та Mercedes E-классо, 3 та BMW фул комплектация, шоҳҷоиза Range Rover Velar, форад Range Rover, форад сехона айдарини Душанбе. Чӣ варианти маҳқулат ҳастай бародари ҷон. Ана ки нигоҳ кунед, рӯзи бозӣ мехостем, рӯзи бозирани ани кагем, просто то охира тамошо ки Шеринар бо диққат гӯш ки, кайф када билета бигӣ. нархи як дона чипка 350 рублай. ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто, 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет, нархи карточкаву пиёз мешава. Да ин нарх карточкаву пиёз харида наметони Шеринар. Ана ки бародарои азиз, 5000 да 40 дона билетай. 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча. Шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле тлаб тамошош ку, бо ма дальчи гап занам. тағои шоҳҷоизара тамошо кардӣ, кайф кардӣ братани ма. 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ. ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар дига и хеле эстабесаш наки ждат наки ки уже на Camry айхиникира братан завади чид худ ба худ. Просто бародари азиз, ҳаракат ки нархи билет 350 рублай, 1000 рубл да 8 та билет биги, 5000 да 40 та билет биги, 10000 да 100 дона билет биги. поён да бародари азиз, як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 6900 ватсап ай. Ядо ватсап да салом бинавис, ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз. Чӣ нофаҳмии бошад да ватсап бинавис бародари азиз, якта ба якта мефаҳмонанд. Рафтем ҳози ядов ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзорак бо дарси чакчак мекунем.
تویی تماشا کردی ماشینا رو همشا کیف کردی همین ویدیو باید توپ بروه لایک بزن 500,000 بیا برای لایک زگید بگی بچه اوچه نگاه که ماشینا افتسالان پفتسالانی خیلی گناتی بسیار دوست نمیداره نیست نه که جوابی همه ماشینا ریال نی خدمتی های ماشینا پرابگوشون کم سستهانشون ابیچ نه با استاد و مستر سپورت بخیر بیا برادر عزیز که تماشا که ماشینا بعد بگی بازی در رستوران میشوه پروست ایت چی ایت حاضی دستگیری که 1000 روبل پارتا برادر عزیز 8 تا بلیت بگی 5000 پارتا 40 تا بلیت بگی 10000 پارتا 100 دانه بلیت بگی برادر عزیز اتاکا روی میلیون فقط اتاکا روی میلیون شوه که روز فینال ما بگم روز فینال روز 21 چیسلا ما فینال بگذرونم ما روز 20 چیسلا میبرم ویدیو میکنم ایدرنی رستوران که فلانی روز فلانی ساعت در همین جا بازی میشوه رستوران گپ میزنیم جا و مکان شه روز 20 چیسلا شهر بچو التماس تو ویدیو را تماشا کسی بدرو حاضر بلیت بگی که همین بلیت داری شهر بدرو یا بلیتی دیگه بگی که آخری بلیت موندگی من روز 21 بازی را بگذرونم شهرای نر روز 21 فینال ای شما چی برای بازی 100% ریال نشیدن براتن حاضر خودش یا مردم بلیت دار بدراین یا بلیتی دیگه بگیرن جان تا نصدقه که همینجا بلیتی مرا آخرش موندگی من همین بلیت مبود کنم برادر عزیز بازی ریال نی که جواب سوالش قطعه که تو میتونی بیای ایدرنی برابر خرید ای رستوران بفورد برادر عزیز بلیت بکشی بینی که همینجا بلیتی تو هست برادر عزیز کیف کنی راحت شبینی ده برادر عزیز با همین خاطر شهر بچو حاضر خودش مرا تماشا کسته نمره 7965 754 6909 واتساپ ما یا سلام بنویس همه گپ چپا ما بهر شما پیشکش میکنیم بو پروستا تماشا که کیف که روز 21 چیسلا بیا در رستوران بشید چای نان آشی و چگیر ابزه برادر عزیز بازی را تماشا که خودت بفورد بگو برچکه 20 مینوت ما ببرم برابر تام یا بلیت بگیرم اجازه تبرتن رفتیم ابزارا را تماشا کنیم پروست برادر عزیز روز 21 بازی حاضر بدرو بلیت بگی هیچ راج داد نکن برادر عزیز یک تا دتا ماشین نیست 10 دانه ماشین ای 10 دانه ماشین ای 310 تا کنورت های پولی ای تا آخر تماشا که روز فینال که در درنی رستوران میشوه بهر شما ما پیشکش میکنم براتن ریسک میکنی با 350 روبل بلیت میگیری توکل به خدا میکنی بیا روزی بازی ایدرنی برابر خودت بلیت بگی حاضر خودش اتاکا کنه روز فینال انیقای حاضر مرا تماشا کسی در 3000 روبل بلیت بگی صاحب ردمی بشه صاحب یک دانه تلفنی که نرخش 12 13 14 15 هزار روبل براتن با 3000 روبل بشه
965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан ҳамаи гапи чапа подробно шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай бе билетгирӣ бе ҳичи дар комментария закрепи ссилка телеграми моай бидро подписатсия ки 20 000 подписчик мекунем соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл. ассалому алайкум дӯстои азиз бародарои ман апаву хоҳаро ҳама каса хуш омадем ба канале ки ба канали Бехайб. Саравал бародарои азиз 500 000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка ҷонтон асадка як комментарий я лайкчай ништияка биза бародари азиз ана ки нигоҳ ка гӯш ко финал мехостӣ ина финал сар мешава бозӣ 200% честния да честнигист ҷавоби саволаш қатия ина митумара тамошо кестай биё бародари азиз бозира дар ресторан мегзаронум ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш билети хита биброр бародари азиз мошинта ай ҳам дарини ресторан биги бира бародари азиз чӣ гуфти шеринар ҳамаш ништиякай 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава и хеле кӯдакбозӣ пӯдакбозӣ ам пул гуфтӣ тап варақ мезанем меброрем ҷошта пулта мегирӣ ай пай зиндагит мешай 300 донаи дига конвертҳои пулие ки бозии топови ютубай 10 та мошин 3 та Camry 6 3 та Mercedes Е-классо 3 та BMW фул комплектация шоҳҷоиза Range Rover Velar Ford Range Rover Ford сехона дарини душанбе чӣ варианти маъқулат ҳастай бародари ҷон ана ки нигоҳ кунед рӯзи бозӣ мехостем рӯзи бозирани ани кагем просто то охира тамошо ки шеринар бо диққат гӯш ки кайф када билета бигӣ нархи як дона чипка 350 рублай ҳози худаш бародари ма 1000 рубл парто 8 дона билет ма тида аксия қатӣ метам ки нархи билет нархи карточкаву пиёз мешава дар ин нарх карточкаву пиёз харида наметони шеринар ана ки бародарои азиз 5000 да 40 дона билетай 10,000 да 100 дона билет биги бачаи оча шоҳҷоизаи бозӣ Range Rover Velar ки инам хеле як доф ҳози инам хеле тлаб тамошош ку бо ма дальчи гап занам тағои шоҳҷоизаро тамошо кардӣ кайф кардӣ братани ма 10 дона мошинай да бозӣ ки рӯзи финал шаб мефаҳмӣ кайф мекунӣ ҳози худаш ҳамиҷа 1000 рубл дангала ки бачаи оча 8 та билета биги бирра бародар дига хеле эстбесш наки ждат наки ки уже на Camry айхиникира вратан завади чид худ ба худ просто бародари азиз ҳаракат ки нархи билет 350 рублай 1000 рубл да 8 та билет биги 5000 да 40 та билет биги 10000 да 100 дона билет биги поён да бародари азиз як доф номерора гуфта мегзарам 7965 754 6909 ватсапай ядо ватсап да салом бинавис ҳама спискаи рӯйхато меброя бародари азиз чӣ нофаҳмӣ бошад да ватсап бинавис бародари азиз якта ба якта мефаҳмонанд рафтем ҳози ядов ҳамаи мошиноро я тамошо ки каротки абзора бо дарси чакчак мекунем тамошо кардӣ мошиноро ҳамаша кайф кардӣ ҳамин видео бояд топ бирава лайка биза 500 000 биё барои лайки загид биги бачаёча нигоҳ ки мошино автосалон пафтосалони хеле гнати бисёра дӯст намедору нест не ки ҷавоби ҳамаи мошино реални хизматияи мошинои пробегошон кам состоянишон обичняй ба уставу мастер спортот бихе биё бародари азиз ки тамошо ки мошина бад биги
бозӣ дар ресторан мешавад. Просто айта чӣ? Айта ҳози дастгирӣ ки 1000 рубл парто бародари азиз, 8 та билет бигӣ, 5000 парто, 40 та билет бигӣ, 10000 парто, 100 дона билет бигӣ бародари азиз. Атака айрӯи миллион, фақат атака айрӯи миллион шава ки рӯзи финала ма бугум рӯзи финала, рӯзи финала, рӯзи 21 числа ма финала бигзаронам. Ман рӯзи 20 числа мебурам, видео мекунам айдрани ресторан ки фалони рӯз фалони соат дар ҳами ҷо бозӣ мешавад. Ресторана гап мезанем ҷову маконша. Рӯзи 20 числа шербачо илтимос, ту видеора тамошо кесай, бидро ҳози билета бигӣ ки ҳами билет дори шенар, бидро як билети дига бигӣ ки охири билет мондагиай ман рӯзи 21 бозира бигзаронам. Черо инар? рӯзи 21 финалай. Ай шумо чӣ? Барои бозӣ 100% реал нишидан братан. Ҳози худаш я мардами билетдор. Бидроин я билети дига бигирен ҷонтона садқа ки ҳамиҷа билети мара охириш мондагиай. Ман ҳами билет мабуд кунам бародари азиз. Бозӣ реални ки ҷавоби саволаш қатъия ки ту метавонӣ биёй айдрани барабан худат ай ресторан бефорат бародари азиз. Билет бикашӣ бини ки ҳамиҷа билети ту ҳастай бародари азиз. Кайф кунӣ. роҳат шабини да бародари азиз. Ба ҳамин хотир шербачо ҳози худаш мара тамошо кесте. номеро 7965 754 6909 ватсапи мо я салом бинавис, ҳамаи гапи чапа мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Бо просто тамошо ки кайф ки рӯзи 21 числа биё дар ресторан бишид, чой нон оши очагира биза бародари азиз. бозира тамошо ки худат бифорат бугу брачка 20 минут ма бибром ай барабани там я билета бигирам. иҷозатай братан. рафтем абзорора тамошо кунем. Просто бародари азиз рӯзи 21 бозиай ҳози бидро билета бигӣ. ҳеҷ чира ждат накун. бародарои азиз, якта дута мошин нест, 10 дона мошинай. 10 дона мошинай, 310 та конвертои пулиай. то охира тамошо ки рӯзи финала ки дар дарани ресторан мешава, баҳри шумо ма пешкаш мекунам. братан риск мекунӣ, ба 350 рубл билет мегирӣ, таваккал ба худо мекунӣ. биё рӯзи бозӣ айдрани барабан худат билет бигӣ. ҳози худаш атака кунай рӯзи финал аниқай. ҳози мара тамошо кесай, да 3000 рубл билет бигӣ, соҳиби Redmi биша. соҳиби як дона телефоне ки нархаш 12, 13, 14, 15000 рубл ай братан, ба 3000 рубл биша. ҳафт 965 754 6909 ватсапи мо ядов салом бинавис ё я нуқта бинавис братан. ҳамаи гапи чапа подробно бафам. шеринар мефорад соҳиби 1 миллион рубл ё 20 айфон бе ҳичи бишай, бе билетгирӣ, бе ҳичи. Дар комментария закрепи ссилка телеграми моай. Бидро подписаться ки 20000 подписчик мекунем, соҳиби телефон шав ё 1 миллион рубл.
салом алайкум дӯстои азиз, бародарои ман, апаву хоҳаро, ҳама каса хуш омадем ба канале ки ба канали Бехайб. Сараввал бародарои азиз, 500,000 рубл чиста барои лайк комментарияи шумо падарка. ҷонтон асадка, як комментарий, я лайкчай ништияка биза бародари азиз. Ана ки нигоҳ ка гӯш ко. Финал мехости, ина финал сар мешава. Бози 200% честният да честнигиш ҷавоби саволаш қатия. Ина митмара тамошо кестай. Биё бародари азиз, бозира дар ресторан мегзаронум. Ай пеш тамошо ки худат ай барабан билет бикаш, билети хита биброр бародари азиз, мошинта ай ҳам дрини ресторан биги бира бародари азиз. Чӣ гуфти Шеринар? Ҳамаш ништиякай, ништиякай. 10 мошинай да бозӣ ки ба ҷои ҳамаш бародари ма боша пул дода мешава. И хеле кӯдакбозӣ, пӯдакбозӣ не, пул гуфти, тап варақ мезанем, меброрем, ҷошта пулта мегирӣ, ай пай зиндагит мешай. 300 донаи дига конвертҳои пулия